таваҷҷӯҳи пайвастаи давлат ва ҳукумати мамлакат бо мақсади баланд бардоштани маърифати зеҳнии ҷавонон, фароҳам овардани шароити мусоид барои вусъати нерӯи эҷодӣ, арзгузорӣ ва ҳифзи беҳтарин анъанаву ҳунарҳои мардумӣ, мусоидат дар интихоби касбу ҳунар ва талқини ташаккули тарзи ҳаёти солим ба оммавигардонии варзиш ва имконияти рушди ин соҳаи муҳим равона гардида буда, давоми соли гузашта новобаста аз шароити ҷаҳонии фарогир силсилаи ҳавасмандиҳо барои ҷавонону варзишгарон амалӣ гардид. Дар маросими ҷамъбастии соҳаи кор бо ҷавонон ҷиҳати қадршиносии хизматҳои шоиста ва ҷавонмардии ҷавонон дар назди ҷомеа ва давлат, ҷасорату фидокорӣ дар вазъияти ҷангӣ, ҳолатҳои таҳдидкунанда ба амнияти миллату давлат ва адои қарзи ҳарбӣ, тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонон, ҷоизаи шуҷоат ва ҷавонмардӣ таъсис дода шудааст ки соли ҷорӣ аз миёни беш аз 42 нафар довталабон 12 нафар беҳтаринҳо аз ҷониби комиссияи босалоҳият муайян гардида дар фазои тантанавӣ қадрдонӣ гардиданд. бевосита шукргузорӣ аз он мекунем ки дар давраи соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон зиндагонӣ ва кору фаъолият мекунем ва ин як ҳисси сарфарозӣ аст ки имрӯз дар арафаи ҷоизасупории кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем ва боиси сарфароз ва ифтихор аст ки имрӯз мо ҳамчун як ҷавони кишвар дар соҳаи фаъолият ва кору касб ки бо ҷоизаи шуҷоат ва ҷавонмардӣ сарфароз гардонда шудем. ин ҳавасмандгардонӣ моро роҳбаланд мекунад ки дар оянда боз ҳам саъю кӯшиш ва пеш аз ҳама зиракии сиёсиро аз даст надода ва ин ҳама дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон содиқ буда ва халқу ватани худ содиқона хизмат намуда. ҳамзамон дар маросими ҷоизасупорӣ ҷоизадорони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи адабиёт, санъат, рӯзноманигорӣ, меъморӣ, барномасозии компютерӣ, техника, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, беҳтарин лоиҳаи инноватсионӣ, стипендияи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва дигар ғолибони озмунҳо, беҳтарин муассисаи тарғиботӣ дар самти кор бо ҷавонон ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар соли 2021 низ муайян ва қадрдонӣ гардиданд. Раҳматулло Мирзозода, Аюби Маҳмурод, шаҳри Душанбе, Ҷаҳоннамо.